дар мавсими тобистонаи соли 2021 беш аз 80 000 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии Суғд ба истироҳатгоҳҳо ҷалб мешаванд. ҳоло дар вилоят басти якуми истироҳати хонандагон дар урдгоҳҳо пурра ба анҷом расидааст. аз раёсати маорифи вилояти Суғд ба мо иттилоъ доданд, ки дар басти аввал дар умум беш аз 20 000 хонандагон ба истироҳатгоҳҳои шаҳру навоҳии вилоят ҷалб шуданд. истироҳати ин гурӯҳи хонандагон рӯзи гузашта, яъне санаи 28 июн пурра ба итмом расид. масъулин таъкид карданд, ки дар таътили тобистонаи имсола ҳамчунин ҷалби 9775 нафар хонандагони ятиму бепарастор аз оилаҳои камбизоат ва хонандагони болаёқат ба истироҳатгоҳҳо пурра ба таври ройгон ба нақша гирифта шудааст. خب باید قید نمود که در دوره استراحتی تابستانی کودکان نوآراسان استراحتی کودکان از عائله‌های کم‌بضاعت، کودکان یتیم و بی‌پرستار و همچنین کودکان بالغ زیر توجه همیشگی مسئولین قرار داده شده. در دوره تابستانی سال جاری فراگیری 719 نفر کودکان یتیم و بی‌پرستار، همچنین 7636 نفر کودکان از عائله‌های کم‌بضاعت و فراگیری 1420 نفر خوانندگان لایقتمند در استراحتگاه‌های هم نزدیک مکتبی هم استراحتگاه‌های بیرون شهری رایگان در نظر داشته شده است. басти дуюми фаъолияти истироҳатгоҳҳо дар вилояти Суғд аз санаи 1 июн пурра оғоз мешавад. сармутахассиси раёсати маориф Бахтиёр Сарҳадов мегӯяд, дар давраи пандемия низ фаъолияти истироҳатгоҳҳо иҷозат дода шудааст. вай таъкид кард, ки урдгоҳҳои сатҳи вилоят пурра бо маводҳои безараргардонӣ ва ниқобу антисептикҳо таъмин карда шудааст. ҳамчунин тамоми кормандони истироҳатгоҳҳо низ аз ташхиси вирусологӣ мегузаранд ва баъдан барои онҳо ба кор кардан иҷозат дода мешавад. масъулин таъкид карданд, ки ин корҳо бо мақсади пешгирӣ ва паҳншавии бемории сироятии коронавирус байни аҳолӣ рӯи даст гирифта шудааст. истироҳатгоҳҳо пурра бо маводҳои безараргардонӣ таъмин карда шуда. ҳар як истироҳатгоҳҳо хулосаи маркази санитарии эпидемиологии минтақаи худро дошта бошанд ва ҳамчунин ҷиҳати гузарондани тамоми кормандони истироҳатгоҳҳо از تشخیص ویروسولوژی باید هر یک کارمندان یعنی خلاصه تشخیص ویروسولوژی خود را هم داشته باشند. дар вилояти Суғд барои ҷалби хонандагон ба истироҳату фароғат дар таътили тобистона 15 истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ, 524 истироҳатгоҳҳои рӯзонаи назди мактабӣ, 81 истироҳатгоҳҳои варзишӣ беҳдоштӣ ва 3700 адад истироҳатгоҳҳои меҳнатӣ фаъолият мекунанд. масъулин таъкид карданд, ки дар ин давра фарогирии 80245 хонанда аз тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилоят ба нақша гирифта шудааст. нархи истироҳатгоҳҳо бошад вобаста ба шароити он аз 450 تا 1200 сомонӣ давоми 10 рӯз барои ҳар як хонанда муқаррар карда шудааст. ин нарх барои истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ мебошад. дар истироҳатгоҳҳои рӯзонаи назди мактабӣ бошад нисбатан арзонтар пешгӯӣ карда мешавад. истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ дар назар дошти бо ки онҳо ҷои чӣ надорад, шабхора нест, бо 2 маҳал хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. яъне маблағгузори инҳо аз 100 сомон то 250 сомонӣ муайян карда шудааст. соли ҷорӣ фаъолияти истироҳатгоҳҳо дар вилояти Суғд то санаи 31 август идома мекунад, ки ин дар умум ба 6 баст тақсим карда шудааст. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.